машҳур аст, ки подшоҳи 14-уми Фаронса дар тӯли ҳаёташ як бор ҳамом кардааст. асрҳои миёна мардуми Аврупо дар ҳолати таназзул умр бар сар мебурданд. бо ҳайвонҳо якҷоя зиндагӣ карда, ҳеҷ таваҷҷӯҳе ба назокат ва покӣ надоштанд. онҳо бо ҳаммом ошно набуданд ва барои дур кардани бӯи бадани хеш атрро эҷод карданд. ҳамин тавр атри Фаронса машҳур гашт. аз он сабаб, ки аврупоиҳо ба покӣ риоя намекарданд, синни миёнаи онҳо 30 сол буд. дар он замон танҳо 5% аврупоиҳо шаҳрнишин буданд. занони Аврупо аз сабаби бисёр будани ахлотҳо дар кӯчаҳо маҷбур шуданд, ки кафшҳои пошнабаландро эҷод кунанд. аз ин лиҳоз кафшҳои пошнабаланди Аврупо машҳур мебошад. дар асрҳои миёна масъалаи тозагӣ ва ҳаммом як масъалаи ҳайратовар буд. аврупоиҳо фикр мекарданд, ки агар ҳаммом кунанд, бемор хоҳанд шуд. аммо таърих гувоҳ аст, ки он замон мусулмонон мардуми диндори бофарҳанг ва мутамаддин буданд ва ба тамоми башарият ҳамчун намуна буданд. аврупоиҳо аз мусулмонон тақлид мекарданд. мусулмонон бошанд, ҳатто дар масҷидҳо ҳаммом бунёд карданд. ва беҳтарин мисол ба ин масҷиди Қуртубаи Андалус аст, ки беш аз 900 ҳаммом дар худ дошт. замоне ки мардумони дигар дар торикии таназзул сарнагун гашта буданд, мусулмонон ҳамчун чароғи ҳидоят дунёро аз торикиҳои зулумот ба нур бароварданд. мо мусулмонон қалбҳоро бо имон, ақлҳоро бо илм ва тамоми дунёро ба тамаддуни ислом бедор намудем. мо Шом, Бағдод ва Андалусро бо маданияти ислом пур намудем. аз ин рӯ танҳо мусулмонон лоиқи сарварии дунё буда ва мисли аҷдодони гузашта ҳидоятро ба тамоми олам паҳн намоянд.